оё дар шумо чунин ҳолат рӯй додагиаст ки шумо ба ягон нафар шинос шудед, бо зан ё ки мард. дар аввал ин хеле як гӯем ки одами ҷозибанок буд, бовиқор, хеле ором, ва вақте ки як муддат бо ӯ шумо суҳбат мекунед, хоб, ё ки дар муносибат бо ӯ ҳастед, баъд аз ин дар шумо як ҳисси ҳамешагии гунаҳгорӣ пайдо мешавад ва даруни худатонро холӣ ҳис мекунед, яъне ки монда мешавед. гӯё ки ин одам ҳамчун як вампир ҳама энергияи шуморо мегирад. ин чи аст? дар психология номи ин триадаи торик ё ин ки тёмная триадаш мегӯянд. ин як мафҳумест дар равоншиносӣ ки се хислати манфӣ ва хатарноки шахсро ифода мекунад. ин хислатҳо бисёр вақт дар одамони худхоҳ, манипулятор ва беэҳсосот, беэмоция дида мешаванд. пас сегона аз чӣ иборат аст? яъне ки тёмная триада аз чӣ иборат аст? якум, нарциссизм. шахси нарсисс чӣ хел фикр мекунад ва чӣ хел рафтор мекунад? яъне ӯ худашро аз ҳама беҳтар мегирад, гӯё ки ӯ ҳамто надорад ва дигаронро аз худаш паст мебинад. ҳамеша ниёз дорад ки ӯро таъриф кунанд, вале ба ниёзҳои дигар нафарҳо беаҳамият аст. ва ё ин хел фикр мекунанд ки ман беҳамтоям, ман ягонаам ва ҳамаи одамон бояд маро қабул кунанд ва маро дӯст доранд. яъне ки онҳо ба ғайр аз худашон дигар касеро дӯст намедоранд. дуюм ин макиавелизм. чӣ гунаанд ин одамон? хеле ҳилагаранд, дурӯянд ва дигаронро ҳамеша барои манфиати худашон истифода мекунанд. мисол, агар онҳо ягон мақсад дар зиндагии худ гузоранд, муҳим нест ки дар пеши онҳо ки аст. ҳатто наздикони худашонро ҳам онҳо метавонанд хеле роҳат, чӣ хеле ки мегӯянд кидат кунанд, истифода кунанд ва партоянд. ва сеюм ин психопатия. чӣ гунаанд ин одамҳо? онҳо хеле одамҳои сарданд, гӯё ки умуман эҳсосот надоранд. ба эҳсосоти дигарон, яъне ки дилсӯзӣ ба дигарон надоранд, дилашон ба дигарон намесӯзад. хеле бераҳманд, бепарвоянд, беинсофанд. вақте ки онҳо дигаронро ҳатто ранҷ медиҳанд, тамоман виҷдонашон онҳоро азоб намедиҳад. мисол, ягон ба одами наздикашон дард меоранд, мегӯяд ки накун ин корро, ман масалан аз ин гапҳои ту ман нороҳат мешавам. ё ки мебинанд вақте ки шахси наздикашонро меранҷонанд, он гиря дорад, вақте он гӯяд ки ту намебинӣ маро ба чӣ орасондӣ, мегӯяд ман ба гиряи ту кор надорам, ба масалан фалонам гуфтам. мехел яъне хеле бепарво, беинсоф, ҳамхелӣ рафтор мекунад. барои занон ва мардон, барое ки занҳо ҳам чунин метавонанд ҳам нарсисс шаванд, ҳам психопатка шаванд. хуб, барои мо муҳим аст ки бидонем, чунин одамҳо дар аввал хеле ҷозибаноканд, хеле ҷолибанд, ба худашон мекашанд, хеле дилрабоянд, хеле муваффақ шояд бошанд. яъне ки дар назари ту ҳамин хел маълум мешаванд онҳо. мехоҳӣ ки бо онҳо бошӣ, вале баъд аз як муддат дар муносибат бо онҳо, агар шумо зан ё ки шавҳарашон бошед, ё ки агар дӯсти шумо чунин сегонаи торик ба дохил шавад, шумо баъд аз муносибат бо ин одамҳо куллан бовариятонро аз даст медиҳед, куллан самооценкатон паст мешавад, ҳамеша дар изтиробед, ҳамеша дар стресс зиндагӣ мекунед ва ҳамеша худро ҳамчун як истифода кардашуда ва партофташуда ҳис мекунед, чунки ин одамҳо айнан ҳамихел рафтор мекунанд, яъне ки истифода мекунанд ба манфиати худашон ва роҳат мепартоянд. чунин одамҳо наметавонанд, қодир нестанд ба муносибатҳои ҳақиқӣ ва солим сохтан, вале онҳо как актёр, хеле как як ҳунарманд роли худро хеле хуб метавонанд бозӣ кунанд дар аввал ва баъд аз як муддат чеҳраи асосии онҳоро шумо мебинед, яъне ки онҳо нишон медиҳанд. чун онҳо хеле тақлидкории хуб метавонанд анҷом бидиҳанд, дар аввал шумо ҳам хеле фикр мекунед ки аз ин дӯсти беҳтар нест, аз ин дугонаи беҳтар нест, аз ин беҳтарин шавҳар, беҳтарин зан, вале баъд аз як муддат чеҳраи асосии онҳо рӯ мезанад. ва умуман зиндагӣ кардан бо чунин шахсҳо, дӯстӣ кардан хеле мушкил аст ва ин метавонад сабаб шавад ки шумо ба бемориҳои гуногун дучор шавед, аз ҳисобе ки бо инҳо ҳамеша дар изтироб, дар стресс ки зиндагӣ мекунед. ин сегонаи торик чӣ гунаанд дар муносибатҳо? онҳо ҳамеша қадршиканӣ мекунанд, обесценивание. ту ҳичӣ наметонӣ, аз дасти ту ҳичӣ намебиёд, ҳамин корам наметонӣ анҷом дода, на фалонӣ хел мекунад, яъне ки ҳамеша шуморо беқадр мекунад, қадри шуморо поён меорад. ва дигар нишонааш идеализатсия, яъне ки дар аввали дӯстӣ ё ки дар аввали хонадоршавӣ онҳо ҳамеша ба шумо мегӯянд ту беҳтаринӣ, ту ягонаӣ, ман бе ту наметавонам. ва дигар аломат бепарвоӣ ё ки нопадид шудан. агар ин дӯсти шумо бошад, роҳат метавонад аз шумо дӯстиро канад бе ягон чӣ фаҳмондан, ё ин ки ба ҳамин гуна шуморо ҷазо медиҳад. яъне ки агар ин шавҳар бошад,
метавонад просто хомӯш шавад, нопадид шавад, шуморо гузорад, равад ё ин ки зан. хуб, ва ҳамин хел вай шуморо ҷазо медиҳад. ва шумо хеле вақти зиёд чун дар ин се ҳолат пайваста гирифтор мешавед, яъне ки масалан качели меган, яъне ҳамеша шуморо гӯё ки дар вай бод дода истодан, яъне ки гоҳ пастон мекунанд, гоҳ баланд мекунанд, гоҳ таърифтон мекунанд, гоҳ паст мезананд, гоҳ ба дигарон муқоиса мекунанд, гоҳ мегӯянд ту барои ман беҳтаринӣ. яъне ҳамеша шумо дар як ҳолати номуайянӣ зиндагӣ мекунед. ҳамеша изтироб доред, ҳамеша стресс доред. намедонед ки аз ин одам чиро интизор шудан мумкин аст. яъне ки зиндагӣ бо чунин нафарҳо, дӯстӣ бо чунин нафарҳо хеле мушкил аст. пас чӣ бояд кард? агар чунин хислатҳо ба ёди ту касеро овард, дӯсти ту, шавҳари ту, ҳамсари ту бояд бидонӣ ки яъне зиндагият осон намешавад. хеле зиндагӣ бо изтироб ва стреснокро ту паси сар мекунӣ ва метавонӣ аз равоншинос кӯмак бигирӣ то ба ягон бемориҳо дучор нашавӣ. чунки зиндагӣ бо сегонаи торик ва туёмнаи триада хеле мушкил аст.